барои шуҷоат шафқат ва ғамхорӣ дар ҳаққи одамон сокини ноҳияи восеъ амиралӣ иброҳимов бо медал барои мубориза бар зидди пандемия қадрдонӣ карда шуд. Амиралӣ корманди соҳаи тиб мебошад. шуғлаш соҳибкорӣ дар самти таъмини доруворӣ аст. дар давраи бемории covid-19 дар ноҳияи восеъ он рӯзҳое ки барои табибону беморон ниҳоят мушкил буд, ӯ яке аз аввалинҳо шуда ба ниёзмандон кӯмаки худро расонидааст. дар рӯзҳои аввал ба духтурон роси гап махсус либосҳое ки муҳофизатӣ буданд намерасид. рафта ёфта дастрас кардем, бори якм рафта 10 дона овардем, ба духтурон шонидем. баъдтар бо дидем ки бо лозим задеҳо лозим ҳастанд, боз рафта 7 дона дига гирифта овардем, амбулаторияи деҳода тақсим кардем. хеле ки аз дастмон омад ба қадри имкон як вабо буд ки тамоми кулли мардуми дунёро ба ларза даровард. мо ҳам худро ба тараф намонда як ёрдами ночиси худро расондем. аз он рӯзҳо як сол сипарӣ гардиданд. моҳи июни соли 2021 дар ин нуқта ки масъули он амиралӣ мебошад, чорабиниҳои пешгирӣ ин беморӣ идома дорад. дар ин самт амиралӣ дар дорухона маводҳои антисептикӣ, ниқоб ва дигар маводҳои пешгирикунандаро доимо таъмин намуда, лаҳзаҳое ҳам шуданд ки онҳоро ба ниёзмандон ба таври ройгон тақсим кардааст. амиралӣ худаш ба ин беморӣ гирифтор шуда дар ҳолати вазнин баъди муддати 27 рӯз ба табобат фаро гирифтанаш муолиҷа ёфтааст. ӯ талош дорад ки дигарон ба ин беморӣ гирифтор нагарданд. аз ҳамин роҳ ҳамеша бо ҳар нафаре ки ҳамсӯҳбат гардад таъкид менамояд ки қоидаҳои беҳдоштиро риоя намоянд. яке аз ин қоидаҳо риоя намудани фосила байни одамон ҳатмӣ мебошад. қариб ки ҳар рӯз дар оинаи нургуни баромадҳо ҳастанд, мардумро таъкид мекунанд, бояд ки мардум ҳатман масофаи байни дигар аз 1 то 2 метр бошад. оғӯш гирифтан мумкин нест, салом кардан мумкин нест, як фосилаи муайян дар кор. хеле қоидаҳоро риоя кардан дар кор ки ба ҳам беморӣ дучор нашаванд. дар ҷои сер одам дастгузор кардан мумкин нест. баъзе ҳастанд одамое ки риоя намекунанд, на ин ки ба худашон, ба ҳамсоя, ба хештабор, ба кулли мардум таъсири онҳо мерасад. бемории коронавирус аз байн нарафтааст. баъди як сол нишонаҳои он дар одамон аз нав ба қайд гирифта шуданд. ноҳияи восеъ маркази пешгирии бемориҳои сил. соли гузашта дар ин рӯзҳо инҷо пур аз одам буд. барои муайян намудани беморӣ дар ин марказ аз ташхиси рентгенӣ мегузаранд. духтурон гуфтанд ки имсол ҳамчунин вазъият аст, лекин овоза паника нест. таҳлилҳои лабораторӣ нишон доданд ки беморон айнан мисли соли гузашта илтиҳоби шуш мебошанд. рӯзи гузашта 17 июн як нафар беморро бо ташхиси илтиҳоби шуш ба қайд гирифтанд. пневмонияи қисми поёни шушо, илтиҳобҳои дутарафа, ҳамон чизе ки пори набуд, ҳамон чиза. маркази ноҳияи восеъ шаҳраки Улбург ҷои аз ҳама пуродам. маркази тиҷоратӣ моҳи июн ана ҳамин гуна пур аз одамон мебошад. дар ин ҷо қоидаҳои беҳдоштӣ аз бемории коронавирус риоя намегардад. Сафар Масъидинов дар ин гӯша ба тиҷорат машғул аст. ҳама рӯза бо садҳо нафар одамон ҳамсӯҳбат мешавад. солами шаву рӯз ҳамо касали ҳамо пандемия рафтест абр ҳозир тинҷа ягон гап хабар нест. ҳама рафтомад рафтаомадеста, ягон гап нест. ҳозир бениқоб омада рафтестанд. бениқоб ягон гап нест. тинҷ рафтеста. ай худо нишонат ягон гап нест. дар бозор ки минтақаи серода мебошад аз ҷониби кормандони муассисаҳои тандурустӣ тавреки сафар гуфт дар хусуси пешгирии бемории коронавирус соли гузашта тез корҳои тарғиботӣ ба чашм мерасиданд. имсол бошад бо вуҷуди он ки хавфи ин беморӣ аз байн нарафтаасту ситоди ноҳиявӣ фаъолият бурда истодааст, корҳои тарғиботӣ кам мушоҳида мегардад. инро дигар бозорнишинон ҳам гуфтанд. ин беморида ҳар кас табиби худша ёхе. ин бемориро ҳар кас худш гигиенаи шахсӣ ҷамъиятӣ маза дар ҷои серодам худш риоя мекунад. инҷо яке аз кӯчаҳои сераҳолии маркази ноҳия маҳаллае ба номи Султони Кабир мебошад. даромадгоҳи бозор рафту омадаи одамон дар ин кӯча ниҳоят зиёд аст. одамон аз қоидаҳои беҳдоштӣ истифода қариб ки намекунанд. фосила риоя намегардад. шукронаи худованд ки дар тоҷикистони азизи мо ҳамин беморӣ сабук ва зуд дар муддати кӯтоҳ бартараф шид. мутаассифона мардум бисёр форигъбол шуданд ҳамин чиз. мушоҳида карда истодем дар тамоми дунё мавҷои дуюму сеюм бемории коронавирус аллакай хуруҷ карда истодааст. масалан дар Россия ҳамагӣ 3 шабонарӯз пештар зиёдаи 14 000 нафар дар як шабонарӯз ба қайд гирифта шуд ки ай моҳи феврал як нишондиҳандаи рекордӣ аст. дар мо ҳам аллакай ҳамин чиз пайдо шуда истодааст. аммо мардум
چیزی که فاصله گیری خب نقاب بندی چیزی که برای پیشگیری همین بیماری توصیه میکنن قریب تماما عیبین رفتگی. البته احتیاط کردن با این چیز برای که نتیجه و ضرر ایرا هر یک کس علاقه دیدن در تمام دنیا مشاهده کردن که این چیزی خطرناکه برای همین احتیاط کردن با این چیز مناسبت کردن در کار. و یک چیز دیگر راستی گفت ما در تشویشم که همین واکسیناسیا در ما در کدام پایه ایستادگی ما معلومات ندارم. واکسین گذرانی یا امگذرانی البته در بین اهالی زود انجام دادن در کار. در ناحیه واسه در خصوص از نو به قید گرفتن این بیماری بین آدمان آوازه‌ها هم هستند. در مرکز نظارت دولتی سانیتاری و اپیدمیولوژی ناحیه در این خصوص معلومات دارند. در خصوص رعایت نگشتن قاعده‌های بهداشتی عاید پیشگیری کرونا ویروس هم معلومات دارند. ما ریشه‌ای همین بیمار رفته شد برای وقت حتما باید که همه چاره‌بینی‌ها قاعده‌های ضد اپیدمی را هر یک شخص باید رعایت کند. آماده‌اش ممکنه. ماه ایون وقتی حاصل قنداری دوره آمادگی های مردم برای ذخیره دوره زمستان همه زحمت کشیده ایستادند. امیرعلی ابراهیموف در مبارزه بر ضد بیماری کرونا ویروس شجاعت برای مردانگی مدال و سپاسنامه پیشتر از رئیس ولایت گرفته شو در این گوشه نگاه می‌دارد. او از آدمان دعوت به عمل می‌آورد که برای پیشگیری بیماری کرونا ویروس به طرف نباشند. از قاعده‌های بهداشتی استفاده نموده فاصله بین همدیگر را رعایت نمایند.